дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Балҷувон, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуъбаи бемориҳои сироятиро дар назди беморхонаи марказии ноҳия ба истифода доданд. иншооти мазкур барои 20 рахти хоб пешбинӣ гардида бо таҷҳизоти зарурии тиббӣ таъмин мебошад. бунёди чунин шуъбаи муосир дар ноҳияи Балҷувон на танҳо ҷавобгӯи талаботи замони муосир аст, балки ба беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ барои аҳолии маҳаллӣ мусоидат мекунад. намояндагони ҳукумати кишвар бо шароити фароҳам гардида аз наздик шинос шуда бо табибон ва кормандони соҳаи тандурустӣ ҷиҳати сари вақт ба ташхису табобат фаро гирифтани аҳолӣ тавсияҳо доданд. зикр карда шуд, ки ҳадафи асосӣ таъмини мардум бо хизматрасонии босифати тиббӣ, баланд бардоштани сатҳи ҳифзи саломатии ҷомеа ва беҳбуд бахшидани вазъи хизматрасонӣ дар шаҳру ноҳияҳои дурдаст ба шумор меравад. мо дар инҷо ба беморони илтиҳоби шадиди меъдаи рӯда, беморони шадиди роҳҳои нафас ва дигар бемориҳо кӯмаки тиббӣ ва табобати саривақтӣ мерасонем, ки мардум сарсону саргардон нашаванд, ки ба дигар ноҳияҳо ба шаҳри Душанбе рафтан ба табобат фаро гирифта мешаванд ва мо метавонем, ки ҳамун бемориҳое, ки мисол гирифтори бемориҳои сироятӣ буданд, дар ҳудуди ноҳия ба табобат фаро гирифт. шуъбаи нав бо дастгирии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шуда, имконияти ташхис ва муолиҷаи бемориҳои сироятиро дар шароити маҳаллӣ фароҳам меорад. ҳамчунин барои кормандони тибб шароити мусоиди кор ва барои беморон утоқҳои барҳаво ва дорои таҷҳизоти зарурӣ муҳайё карда шуданд. масъулин зикр намуданд, ки баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мазкур, сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар ноҳияи Балҷувон ба маротиб беҳтар мегардад ва сокинон минбаъд метавонанд дар худи ноҳия ташхис ва муолиҷаи бемориҳои сироятиро дар сатҳи баланд гузаронанд, бидуни он ки ба марказҳои дигар муроҷиат намоянд. ифтитоҳи шуъбаи бемориҳои сироятӣ барои 20 рахти хоб дар ноҳияи Балҷувон намунаи равшани ғамхории доимии давлату ҳукумат ва пешвои миллат нисбат ба соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад.